ба ҳамин монанд дар ноҳияи Ҷабор Расулов марди рӯзгордида дар ҷои корияш посбонхонаи хоҷагии нақлиётӣ аз фаъолият монда бар ивази маблағи пулӣ барои алоқаи ҷинсӣ намудан шароит фароҳам намуд. ин амали ҷиноятӣ низ аз назари милитсия пинҳон намонд. омода намудани шароит барои амалҳои шаҳвонӣ сабаб шуд, ки милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов нисбати марди 58-сола истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳия дар асоси талаботи моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз намояд. санаи 29 ноябр дар рафти чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ муайян карда шудааст, ки гумонбаршуда дар ҷои корияш посбонхонаи хоҷагии нақлиётӣ аз фаъолият монда воқеъ дар кӯчаи айнии шаҳраки Меҳробод барои алоқаи ҷинсӣ намудан шароит муҳайё намуда, як ҷуфт мизоҷро ҷойгир ва ҳамчун мукофот 100 сомонӣ маблағи пулӣ гирифтааст. ин дар ҳолест, ки гумонбаршуда бо ҳамин ҷурм соли 2016 суд шудааст ва оқибати амали худро медонист. ба ман 100 сомонӣ дода хоҳиш кард, ки барои чанд муддат посбонхонаро дар ихтиёраш гузорам. ин хоҳишро иҷро намудам, ки милитсия маро боздошт намуд. каҷрафторӣ марди рӯзгордидаро боз назди қонун сархам намуд. ёдрас мешавем, ки ба даст овардани даромад аз хизматрасониҳое чун ташкили шароит барои амалҳои шаҳвонӣ, нигаҳдошти фоҳишахона, далагию занҷалобӣ тибқи талаботи моддаи 239 кодекси ҷиноятӣ, ҷиноят муқобили тартиботи ҷамъиятӣ ва ахлоқ аст, ки ҷавобгарии ҷиноятӣ дар пай дорад.